кишоварзони ноҳияи файзобод дар фасли зимистон ки табиат дашту даманро барфпӯш намудааст, тасмим гирифтанд ки шудгори заминҳои корамро тавассути тракторҳои тасмачарх ба таври шабонарӯзӣ ба сомон расонанд. барои сари вақт ба анҷом расонидани ин тадбир айни замон тавассути 4 трактори тасмачарх шудгори заминҳо идома дорад. масъулон яхҷуфтро барои боздеҳи замин ва нест гардидани ҳашароти зараровар ба мақсад мувофиқ мешуморанд. бештари майдони заминҳои корам бо усули яхҷуфт барои маъракаи кишти баҳорӣ омода карда мешавад. маҷмӯи заминҳои киштшавандаи саҳмдорон 6284 гектар буда 2941 гектари он обӣ мебошад. албатта ноҳияи файзобод аввалин дараҷа шуда дар ноҳияҳои минтақа кишти тирамоҳӣ ва кишти ғалладонагиро бар зиёд иҷро намуд ки нақша ин сол 105% иҷро гардид. дурнамои кишти тирамоҳӣ дар ноҳияи файзобод 1600 гектар буда 105% таъмин карда шуд. ҳадафи аҳли заҳмати ноҳия самаранок истифода бурдани ҳар қитъа замини корам, рӯёнидани 2-3 ҳосил дар як сол, ба даст овардани ҳосили фаровони зироати кишоварзӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ниёзии аввал мебошад. майдони умумии боғоти ноҳия 4280 гектарро дар бар мегирад. барои дарёфти ҳосили фаровон айни замон боғдорон дар баробари дигар омилҳои муҳими агротехникӣ ҳамакнун аз барфи борида ҳам самаранок истифода мекунанд. захира кардани барф дар атрофи дарахтон омили муҳим буда барои нест гардидани ҳашароти зараровар бисёр судманд мебошад. ҳамчунин дар майдони заминҳои кишгардида саҳмдорон яхобмониро ба роҳ мондаанд. роҳандозии чунин тадбирҳои судманд имконият медиҳад ки хоҷагидорони ноҳия соли ҷорӣ ҳосили баланди маҳсулоти кишоварзӣ ба даст оварда, бо ин васила дар ғанӣ гардидани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал саҳми арзанда мегузоранд.